Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадем ба канали мои, канали Қодиров Сайбирон. Бардаро чӣ хеле ки дида будем, карпа тамо паршда будем, нархша 17000 гуфта будем, гусолакиш сирқ банд зада будем, я ҳафтина ина гусолакиш бардаро таи пошта ина гов бардаро и хеле адад шатазани надошт савдошт. Ина бардаро хеле пишча бужуш чи намегай, пишча бужуш чи намегай. Савдошт раф бардаро. Савдошт раф бардаро ёвон. Бардар мо дар шаҳри ғарибай чӣ кард гуфт ки бардар биги бира гуфт сумона роӣ карда иҷа карта кати роӣ кард ина гусолакиш калаш сафед ина бардаро ҳичи намегуфт шатазани савдо шид 15000 ба дастсафка ёвон 17000 шудем 15000 сомон ба дастсафка хеле адад шатазани надош як гудак меҷӯшад ина бардар гоҳо тамош кунем карпат гуфта будем гу 17000 гуфта будем савдо шид рафт 15000 сомон дастафка шид даст ёвон бас исби ҳамеша дастгирӣ фаромӯш намекунед аввал дараҷа подписатсия лайк ҳамаҷа хем бардаро ина хириш намоз где-то ози шом мешава мо успед намекунем бисёр вақт хонаи соҳиб бушта видео ки хонаи соҳиб бушта видео ки гуфтесиам бардаро мо уҷада успед намекунем мерем шав мешава бардаро уҷа шав мешава мақсад ҳамиҷа успед мекунем бор кардан ина сар савдо мешид ман ира успед мекунам ки дар хонаи соҳибуш мисол чӣ кунам сёнка кунам ина бардаро инаҷа видео кардам ки бибинем бардаро ҳамин савдо шид дар сабти навори химоноз як гоҳи дига пафтем бениҳоят гоҳи зурай 10 литр шир метав ваям 10 та шир медод уам гоҳи хуб буд бардаро уам гоҳи хуб буд уам бардаро ютуб да мепартоем ваям то навори анда худо нигаҳбонатон касб кори ҳаматон да баро ҳам хе гусолара буд ман беста фаҳмидӣ тамом худо нигаҳбонатон